салому дуруд баҳратон шунавандагони азиз. имрӯз хостам баҳратон қиссаеро нақл кунам, шояд барои баъзеҳо ибрат шавад. рӯзе бо се-чор ҷавон дар кӯча нишаста қартабозӣ мекардем. яке аз поён се-чор духтар намоён шуд ва аз байни мо як бача ба қавли духтарбоз гуфт: бачаҳо, ба поён назар кунед, духтарҳо омода истоданд. ман гап мепартоям, ёд гиред. вай духтари сурхпӯшидагиро бинед, хеле хушрӯ будааст барои одих. баъд духтарҳо оҳиста оҳиста ба мо наздик шуданд. дидем ки ҳамон духтари куртаи сурхпӯш хоҳари худаш будааст. бача чӣ гуфтанашро надонист, аз пеши мо рафт. баъд як рӯз фаҳмидем ки бача худкушӣ кардааст. бародарон, пеш аз оне ки ба духтаре гап мепартоед, аввал хоҳаратон, апаатон ва модаратонро ба хотир овед. ангушт макун ранҷа ба дар куфтани кас, то кас накунад ранҷа ба дар куфтанад мушт. боқӣ дар понои Аллоҳ.